Yeah, Relik Азия Record. Дохи сиёҳи судӣ и дурунда шиштанам ба ёди ёчаи пирам лаззаи ғам хӯрданам шиканҷаи яхрана ҳақоратҳои пасташ оча бачаи тира нарушникҳои дасташ захме хаба намемона бино оғушуд кана ки бозорои киниша майли бигагушуд кана очаи зоме каши мавори бачадори хидат зани бо обру чанд синф талаба дори чанд каса насиҳат када раи рост мекни рои неки бачаи хидат нисбатат кад бепарвоӣ чамара бахш ки сари баланда хам кадам бахшам ки хирсандита табдили дарда ғам кадам пушаймона интихоби нодурусти ҳаётам чи хето-қад мекунама 8 сол додян срокам 8 сол ёди ҳавои тоза ёди волия мардам меқапам хидма беови чашма гирья и паси панҷараҳай даде даст нарушникай бачаи ёши точа бемадора язиқа ёдамера ҷура гуфтам фурухтма дазонаям очаҷон чӣ кор кунам охи дурай хонаям и паси панҷарай даде даст нарушникай бачаи ёши точа бемадора язиқа ёдамера ҷура гуфтам фурухтма дазонаям очаҷон чӣ кор кунам охи дурай хонаям фикри зиёд аз сарам умеди дидани очам пушаймонай ки калон када ки хебача куча чиё доди и чӣ тарбия будак и тарбияи кучагӣ сари очама худак расми оча кашидам ай диданаш сер нашидам ёдаш жиқидма сахт шере да бораш навиштам китобе навиштам ки номаш дурии модар буд на нақли ӯ китоб душмани оча писар буд 8 солам да зиндоне чортарафш битона и дуру фақат страдад ба ёди очаҷонай ба ёди наздикоет ки бадита намехостам ба ёди шахсое ки раи кажде раи роста нехоҳӣ озод боши қапи раера рост боша рае ки ба меҳната ба савоби инсоф боша ғами и дурун пушаймон мекуна сад хулигаша ҳар я зиндонӣ ёд мекуна авқотҳои очаша и паси панҷараҳай даде даст нарушникай бачаи ёши точа бемадора язиқа ёдамера ҷура гуфтам фурухтма дазонаям очаҷон чӣ кор кунам охи дурай хонаям и паси панҷарай даде даст нарушникай бачаи ёши точа бемадора язиқа ёдамера ҷура гуфтам фурухтма дазонаям очаҷон чӣ кор кунам охи дурай хонаям Азия Record.